میدونم که بچه کو ما اومدم رفتیم. раҳмат ки омадин акази ханда айдидору дихила шудем ва якм саволе ки ҳама мепурса ҳам қадар вақт пурсидеста акази ханда киҷо шуда боша. якимаш ки медоне ман донишгоҳро тамом кардам ба бо камтарак фикр кардам айқафои кори асосӣ шидем. медоне ютуб барои ман як хобби буд да. вақтҳои бекорӣ дама видео мекардам, кору бисёри бачид ба донишгоҳ бо камтар отпуск гирифтем, камтар дам гирифтем. баъд бо фикр кардам ки гуфтам ягон чизи нав бировардан накора да. фақат ами гуфти рӯса одно и то же бироварданам намешава. ягон чизи нав бировардан накора, ягон рубрикаи нав ва як рубрикаи нав дар каломат номаша нақли филм мондум да. фаҳмидӣ? ҳозир мемонемш мардум тамошо мекунанд, хай бо худшон баҳо метиҳанд. просто пеш аз тамошо кардан гуфтанем ки бачаҳо ман видеоро чанд рӯз тайёр кардагиам, меҳнати бисёр кардагиам. фикр мекунам ки меҳнати мара тай по накарда баъди видео лайкҳои ғавси хутона ва комментариҳои мушти хутона мемонем дариқ надода. ман подозреват кардастам ки баъди ҳамин тамошои ҳамин видео бисёр блогерози копирот кардана сар мекунанд. хай чӣ кор мекунем ки ҳамхелӣ буда ҳаёт. ва пеш аз сар кардан подписчикода гуфтанем ки раҳмат ки бо мо ҳастен. шӯхӣ ба шӯхӣ дар канал 70000 подписчик шудай. медоне и рақами майдаҳак нестай барои ютуби тоҷикистон. барои ҳамин ба ҳар як нафаре ки ай упарашта тамошо дора гуфтанем ки ҳамата назм мебинам. раҳмат ки бо мо ҳастен бачако. мо боша видеоро сар мекунем. шинос шавед бачако. номи и сингам мелисаи бахарабаганди. и бача да чиво зурай ки вақти ра мегарда вақт оҳиста мегзара. дар вақти ҷангам и сарошима нашида оҳиста оҳиста ра мегарда. якм эпизоди гандагӣ айқафоя дихта мешавад дар кино. сингам ҳар чиз хабардор мешава. дар райони мардак бояд тари кору рух натия. рӯймоли духтарака мегиранд, духтара гирён мешава. сингам то ҷои воқеара то мерава ки оҳиста оҳиста ҳулигано ба ҷо мешаванд. сингам духтарака дастш қабидагия мега духтарака ки ғам дода. медоне ку закони нав омадагия духтарола гап ҳафта намеша ҷариматон мекунанд. як айдари талпа овоз мебуроя мега ки та агар зуд бошӣ либосҳои гражданский тапош ман қатъи гап мезанам. дар кисар тапонча озод баланд ҳама метавонад зурӣ карда вақти дар кисар пистолетай. сингам дар пистолет мисале дар кор нест. вай дар кор шавагар агар қати самолета мекафона. просто барои зебаш гирифтагия дар миёнаш тамом. тигри сияҳ медава корча қатъи айдари талпа мебуроя. сингам боша сразу удари тандари чарвоқаш қатъи тигра нокаут мекуна. баъд ақафои тигр чаво мешава. ударое ки қувваташ чанд миллиард ҷоулай лева права рӯи кардан мегира амара. тигр бедор мешава, ин бора ҳамла кардани мешава. сингам физика хондагӣ нест, барои ҳамин стили худша дорад. шапалоқи сингам боша эффекташ дигар хелай. ай боло мезана я бола боло мепари, бо як рӯб то мехӯри, баъд меғалатӣ. хай тамошо кунем. чӣ хеле приёма ёд гирем. хай мерем дальше. баъде ки духтарака халос мекунад сингам, духтарак полни хон дар ишқи сингам ришпидагия лаби об да дивиш кайсабдан ки яке. акай ҳамун тигр пайдо мешава мега ки эй ваҷрао. иҷаша нафаҳмидам. бразишка рақам додӣ? ҳозир мегирем ҳаҷат мекунем мега. не ки ман ҳамин сағраро нафаҳмидам чӣ пайдо шид. ёк не да. аҳамияти дар иҷа набуд? нест дар иҷа? ҳопа, дар иҷа пайдо шид. сингам сразу поён нигоҳ мекуна. сингам ҳайрон и сағра чӣ мехоста боша? пацан боша мега ака тилло мехарем тилло. пацан қади сингам шарт мекуна мега агар ҳамор зада натунӣ тилло тамода мефурӯшӣ. сингам баъди гапора мефаҳма сахт мотиватсия мегира. мега значит ваёро агар мазанам айта сағра халос мешавам ки пацан боша калаш ая меҷумона ши мега шид фаҳмо. баъде ки маслиҳатам мепазонанд қатъи пацанча сингам мега шумо арзони баъд мехаред тиллора хай майли. даъвос боша бандитҳои район ждан доранд меган хандидед чанд даволаш. аҳамияти сингам дар миёнаш тапонча дора. неки сингам дар тапонча дар кор нестай. сингам алои чашма дигар хе мегира, не хе мегира.
тигри калонӣ боша, қади ҷурӯғош ранги, ҳама рангишо гирди шифу по бари ғавсак мебинанд ки сингам лампочкаро қати решаш мекана, хулиганои гиперазем сраза гирезда медурӯянд. Бо аксидаи хеле вақта мошин заводид намешавад. Сингам боша сарочма нашида, гуфти русо замедлина, гуфти ӯзбеко боша секин омадан мегирад. Мошин яке заводид мешавад, сингам боша дуюмда мезанад сраза. ҷанг сар мешавад, сингам медонад ки бои тиягар кило фурӯхтанаш дар кор. Барои ҳамин мотиватсия сахти бад аст. сингам бо ҳамин шапалақҳои ба ҷои шата дига мезанад. аввал боло ва поён. ай ҳама моменти зуру чой сар мешавад, нигоҳ кунед. чихе ира дайроб кард, нигоҳ кунед шумо, чихе дайроб кард ира. Нигоҳ кунед, набуд сразу дайробш кард. чихе. Ман намедонам. баъде ки давидано ира Юсейн Болт дид, телевизора киштад ки дар хобиш сингам надурӯяд. хайрат ки баъди задан тарафи дасти ростов хӯрд. ударои сингам эффекти хича дорад, барои дасти чапам то хӯрданаш мумкин аст. ҳеҷ мода Чак Норрис ёки Арнолд Шварценеггер нестай. ин сингамай. ҳама медонанд ки як мор Чак Норриса вақте мегаза, баъди 5 дақиқа азоби сахт мор мемирад. Так вот, баъди ин эпизода тамошо кардан, Чак Норрис полни худ киноро бас кард. шумо медонед ки сингам айзуриша вақте чиликоша дар розетка меандоза, сингама ток намезана. Тока сингам мезана. баъди ин дақиқа тамошо кардан одам дар фикр меғалта. агар сингам ихи зур боша, чӣ ба ира дар командаи Мстители қуш намекунад? таниса шапалоқ шап када мекишт, ин қадар одамона мемирданда. просто иҷа бачаҳо сабаби хича дорад ва ё намедонанд кадоми ёра дар команда бигиранд. ҳиндустонда сингам бар ин бачаҳо бисёранда. хай наиша биненда. даже агар халк фуроя тори мошини хина мешавад. Кличка ира ма бачаҳо поза мондум. шумо мепурсед чӣ ба? просто ин мардак баъди любой ҷанг сраза позаша мегира. даже вақти ҷанг дам фақат и поза дай. хай нигоҳш кунед, позара нигоҳ. ин бача вообще гизалай бадай. рости барам фикр да ғалтидам, сингам зур боша ё и? хай тамошош кунед, даст қатине, китф қатид, китфу по қатид тамом. позара фаромӯш кардам дар кор нест. шаби дуроз хоб набурд, фикр да будем кадомиш зур боша, сингам зур боша ё ки наи? бинависем бачаҳо фикртуна. дика сабаб қатиш 8 кас дига парид. як тайдига герой ҳастай бачаҳо, ай кинои кӯҳна. аввали киноро мебинӣ, мефаҳмӣ ки кино ганда гизалай бадай. главни герой саго қабидагиам бурдеистанаш, штраф кардагианаш. ай сабабе ки дар маршрутка пул надодай. бачаҳо ҷадама бешукр гуфтесам, сабаби штрафиш ҳамиай. пули маршруткара, пули билета наметия, штрафиш мекунам, бурдеистанаш. бояд 1 саат дар берун кор куна, ба сарш метиям, хеле мусур ҷамъ кунам. ин мардак даже дар хона оташ қол кардаги нестан, баровай мезанам, мегирезам. дальше бачаҳо ин момента фаҳмонда намешавад. просто тамошо кунед. нешумоира дидена чихе оҳан дар радиатор медуромадаи мошин 4 метр осмон мепаридай. мо бачаҳо 2019 да бошем агар ва ё 3019 дам. наваҷҷош мехезам, агар во халон шудем ки яки милисои чортикошон калта аз фати мебиёянд. ранги ковбой банда мепартоянд, меқапанаш, кашак када мебаранаш. дальше ҳама ҷои зур сар мешавад. нешмо нигоҳ кунед куҷош хати и ду аспа ман карди бача. ман нафаҳмидам шарикои ич хелияй ёки ахта кардагианаш. ду аспа шарикош кади бача ман кард. баъд ира дидан ин бача дар спискаи мано мериак шид. калаша фонданӣ будак сраза хез гирифт, химакоша туғрӣ кард. опа, ман ҳамҷа камтарак ҳайрон шудам, чӣ ба аспо накафидам? аспо бояд мекафидан ҳамҷа.
بعد یه در راستی فکر کردم که همه جای زورش همیه دیگه این فیلم را حیران کردن نمیتونه. نه که من گنده خطا کردم. چخه مردک بچه اسب خطی دریفتوات کرد. چخه در کلای رژیسور چخه ای فکر اومدگی من حیران. گفتین گپا فشناس شوین. رژیسور کینو کریشنا مورالی پاسانی آدمی که پون خود همین کینو را پریدومد کرد. هم از دورش با همیه که این مردک با 7 کینو دیگه داره بغرضی. اما باشه گم کرده دوام دادن میگیریم. موشنو در رنگ اسب خیز میگیرن. دلش گروی مدری رستوران قتی میگیریزه. همجا رخشور اهمیتین همجا راه ای که جو بلای جدا اوینا پیداش دگه من حیران. بو даже پلاس پرفتگی راده. بو یا در زنه هر یا درش اوینا دوره. چخی جو دمو میگذرن من حیران. نم جو اسب قتی همه را شکسته گذاشت با سر در سوزش کردن با یو متاسیل قتی شکسته گذاشت استیم. میگی سوی بی رستوران یگون پرانک کرد باشه. باجوش نه در جای راگزار اوینا میمونن با داخل ودمو میخنده. چخی ودمو سرشون میزنن. خیلی مال دوام میتیم. بیرون میبرن او پاکروجات کردن جای گرفتن دیگه نیست. فکر کردم تمام میقپانشه. لیکن این فکرم قطعی خطاگی بزرگ کردم. میزنه در این اتوبوس میدونه اتوبوس هم اوینگی میگه اتوبوس های همون رستوران داره. در اینجا ماشین رو من کردن نمیشه برای که ماشین خیز میگیرن. این همه چیز 5 minute اولی فیلم های بچه کو دوامش نمیدونم چی گپ میشوه. دوامش 2.5 ساعت دیگه. دوامش اگر تماشا میکردم معنی سر میجوشید. نه که اگرش ما بخواین که دوامش تماشا کرده از اوچه کنم بنویسین در تگ ویدیو و بگین چخیله روبریکای نو نقلی فیلم. بنویسین بچه‌کو فکر عقیده اختونه کامنتاری همتون میخونم و رنگ هم وقتا بچه‌کو لایک و پادپیسکر فراموش نمیکنیم که لاکولچ که شپالوق سینگام برای میزنیم که دنگ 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 نووز کنه. ویدیو اگر معقول شوه ما قسمی دیمشه میبرم. باشین سلامت مردمی توجیک.